салом, як хабар. дар суғд як соҳибкорро метавонанд то 51 000 сомонӣ барои таҷлили зодрӯзаш ҷарима банданд. ин зани соҳибкор дар хуҷанд 15 нафар аз ҳамкоронашро ба мағозаи худ даъват кардаву барои зодрӯзаш зиёфат додааст. гуфтан ба маврид аст ки қонунгузории тоҷикистон таҷлили бо тантанаи рӯзи зодрӯзро манъ мекунад. тибқи қонун дар тоҷикистон таҷлили зодрӯз танҳо дар доираи аҳли оила иҷозат дода мешавад. видеои барнома дида мешавад ки бинои мағоза бо пуфакҳо ва навиштаҷоти зодрӯз муборак оро дода шудааст ва дар он як дастархон ороста анвои гуногуни хӯрокҳо ва кулчақанди идона гузошта шудааст. ин соҳибкорзан бо ин амалаш муқаррароти моддаи 8 қонуни тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро поймол кардааст. дар робита ба риоя накардани ин банди қонун ин зани соҳибкор метавонад мутобиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии тоҷикистон ба андозаи 740 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷаримабандӣ карда шавад. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.